ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон ва бародарони азиз, умед дорам ки ҳамагӣ хуб ҳастед. Имрӯз дар сайти хабарии bomdod.com дохил шудам. Вақте ки дар уҷа хондам ки чанд блогерро ба хотири дашном кардани якдигар бурдан зиндон карданд. баъд аз ин хабарро пурра хондам, дар уҷа ва ростӣ хуб нафаҳмидам ки якдигарашонро чӣ дашномаҳо карданд. баъд аз ин хостам видеошонро тамошо кунам, ки видеошонро дидам. мутаассифона ҳамаи видеошонро тамошо карда натонистам. гузаронда тамошо кардам. дидам ки дар уҷа якдигаршонро пас мезананд, якдигаршонро ҳақорати дашномаҳо мекунанд. Ман намедонам ки инҳо бо якдигар чӣ ғарази шахсӣ доранд. хуб, рафтам видеошонро тамошо кардам. баъд аз ин ростӣ ман намедонам ки инҳо чӣ ғарази шахсӣ доранд байни якдигаршон. баъд аз ин аз бачаҳо пурсидам, гуфтам ин барнома чӣ аст. хуб, бародаро фаҳмонданд ки ин як намуди барнома аст, номаш батл будааст, ки дар уҷа ду тоҷик мебуроянду якдигарро таҳқир мекунанд, якдигарро шарманда мекунанд, обрӯи якдигарро мерезонанд ва баъд аз ин судяҳо ба онҳо баҳо медиҳад ки кадомат хуб тонистед обрӯи якдигарро бирезонед. ман ҳамин қадар хулоса баровардам аз ҳамин видеое ки инҳо мекунанд. ва хушбахтона ки ҳукумат ин барномаи ба ном батлро манъ кардааст дар Тоҷикистон. ва ира ҳукумат манъ кардааст. баъд аз ин разборҳошону таҳқирҳои якдигар, ин дигар иншааллоҳ ки дар Тоҷикистон батл намешавад. ва худо кунад ки ин хабари рост бошад. ва ростӣ ҷои айбшам ҳаст, ҷои шармшам ҳаст ки ду нафар вақте хучона мусалмон мегиранд, ин аз рӯи одоб нест ки дар саҳна бароиву дар наздат садҳо нафар бошад ва баъд аз он видеота даҳҳо, садҳо ҳазор тамошо кунанд. садҳо ҳазор видеота тамошо мекунанд ва баъд аз ин дар ӯ видео фақат бинанд ки аз ин тарафаш мусалмон худа шуд, аз ин тарафшам худа шуд, аз ин тарафам чӣ гуна ки даъво мекунад, мегӯяд ман мусалмонам, ин тарафшам мегӯяд ман мусалмонам. аммо мутаассифона ба гуфти хучон мусалмон ҳастанду не ки мебуранд дар саҳна якдигарша ҳақорат мекунанд, якдигарша пас мезананд, обрӯи якдигаршона поён меоранд. ман намедонам ки магар ҳамин хислати мусалмонӣ аст ки обрӯи якдигарро мерезонеду ва боз мегӯед ман мусалмонам. якдигарро тамоми намуд дашномаҳо мекунеду ва боз мегӯед ки ман мусалмонам. шумо як фосиқед. вақте ман наметавонам ӯ видеои шуморо биёрам дар иҷа бимонам ки бародаро бибинанд ки шумо чӣ дашномаҳо кардед, чӣ ҳақоратҳо кардед, чӣ гапҳо гуфтед нисбати якдигартон. ман ин корро карда наметавонам. ба ҳар ҳол инҳоро бурдан ҳоло зиндон карданд. фикр кунам ҳар се инҳоро 5 рӯз карданд. ва хуб,
به هر حال برادرای عزیز، به هر حال اینها را بردن و زندان کردن تا 5 روزی اینها را زندان کردن. حالا من نمیدونم که کی اینا آزاد میشوند. لیکن برادرای عزیز گپ سری دیگر چیز میرود. مقصد از این ویدیویی که من امروز میکنم درباره اینها نیست. امروز صحبتی که من میکنم، امروز ویدیویی که من میکنم درباره یکی از حکومتی های فاسق، یکی از حکومتی هایی که الله لعنتش کند، که در داخل مسجد، در داخل خانه خدا میدروید، مردم را حقارت میکند، مردم را گپای بد میگد. اما برادرای عزیز صحبت امروزه من تنها درباره این بلاگرها نیست، درباره یکی از کارگرای حکومتی که داخل مسجد تمام مردم حقارت کرد، دشنام‌ها کرد، اما امروز آزاد میگردد در تاجیکستان. گپ سری اون میرود که اما برادرای عزیز صحبت امروزه من تنها درباره این 3 بلاگر یا 4 بلاگر نیست که اینا را بردن زندان کردن و اینا به کدام خاطر زندان شدن، چگونه که به شما رساندم. تنها درباره این نیست. امروزه صحبت من درباره باز یکی از نماینده‌های حکومت است که داخل مسجد می‌درد، تمام مردم حقارت میکند، مردم دشنام‌ها میکند، اما این حکومتی را زندان نمیکنند. بیا پیش از فکر کنم حالا شما نمیدونید که حکومتی چی گفته است. برای همین خاطر من ویدیوشو میگذارم، بعدا صحبت میکنیم. از همه شما برادرای عزیز، خب چگونه که برادر شما ویدیو را دیدید، از همه شما عذر میپرسم به خاطری که دشنام‌های فاسق آوردم به شما نشان دادم. اما باید من این کار را میکردم تا که شما بدونید، بفهمید که این نماینده‌های حکومت با این بعضی کارگرای دولت ببینید که چی دشنام‌ها میکند. مایل همه برادرها باز این به گفت خودش کار مسئول دین است، مسئول کدام بخش دینی است. همین گونه فاسقا، همین گونه شرابخورا اومدن مسئولیت دین گرفتن. همین ها دین را شرمنده کردن، همین ها سبب شدن که فتواهای دروغ برآوردن، اسلام نمیدونم برای منفعت های خودشان، اسلام برای منفعت های پرزیدنت استفاده بردن. امروز همه کار نسبت اسلام میکنند. اما در اینجا یک سوال است برادران. برای چی 3 نفر بلاگر وقتی یکدیگر شد دشنام کردن، به خاطر دشنام یکدیگر شما اونا را بردید زندان کردید؟ چرا وقتی یک حکومتی، یک کارگر دولت میبرد تمام مردم حقارت میکند، تمام مردم بیگناهی که در مسجد داخل شده بودن نماز میخوندن، اونها را همه نمود دشنام ها را میکند، شما را زندان نمیکنید؟ برای چی؟ این قانون برای حکومتی دخل ندارد. این قانون تنها برای 5-6 بلاگر است. من طرفداری از این بلاگر ها نمیکنم که برای چی شما بردید اینا را زندان کردید. اینا دشنام کردن، کاری بد کردن، یکدیگرش پس زدن، در شبکه‌های اجتماعی ویدیو فحش گذاشتن، ویدیو فسقی گذاشتن. شما بردید اینا را زندان کردید. من کار ندارم، چه کارشون کردید کردنشون بگیرید. اینا همون طرفدارای پیشوا هستند.
тарбияи пешвора, инҳо тарбияи пешвора гирифтагӣ ҳастанд. ҳамун касе ки пешвош мегӯн, ҳамун як касе ки аллоҳ лаънаташ кунад золимра ки пешво мегӯяд, инҳо тарбияёфтаи ҳамун ҳастанд. аммо савол ки ин қонуне ки шумо доред танҳо барои 5-6 блогер аст тамом? агар шумо дар вақташ ҳамин ҳукуматира, агар ки шумо дар вақташ ҳамин коргари давлатра зиндон мекардед, мебурдед, дар зиндон мешунонденаш, он вақт инҳоро зиндон мекарди, хеле хуб мешид. Ягон кас тарафи шумо ягон чиз намегуфт. аммо ин чӣ мантиқ аст ки ҳукуматиҳо дашно мекунанд, коргарои давлат дашно мекунанд, ҳақорат мекунанд, мекушанд, зиндон мекунанд. онҳо озоданд? 2-3 блогер рафтан якдигараш ҳақорат кардан, инҳо зиндон. барои чӣ? барои якдигараш ҳақорат карди, якдигараша пас зад. боз нагед ки ин видеои ин блогерҳо дар ютуб нашр шуд, видеои ҳукуматӣ не. видеои ҳукуматирам нашр шуд. дар ютуб қариб чанд сад ҳазор бинанда дорад, ки чанд сад ҳазор мардуми Тоҷикистон видеоира тамошо кардаасту. ва ҳатто дар радиои озодӣ шумо будроед видеоша тамошо кунед, шояд 139 фосиқи ҳукуматӣ лайкш мондааст. аз 2500, 2200, 2300 нафар дига дизлайк мондааст ки ин фосиқа бояд зиндон кунанд. аммо мутаассифона шумо ӯро озод мондед. на танҳо ӯро озод мондед, баъд аз ин ки тамоми даштномҳоро кард, ҳадди ақал шумо айкор ӯро сир накардед. ки як касе ки ойлиқша аз буҷаи давлат метен, ки буҷаи давлата мардуми Тоҷикистон пур мекунад, ки пули мардума мегираду боз мардума ҳақорат мекунад, ӯро ҳадди ақал шумо аз корш озод накардед, ҳадди ақал зиндонаш накардед, ҳадди ақал ҷаримаш накардед, штраф. аммо ин чанд нафаре ки якдигараша ҳақорат кардааст, дашном кардааст, бурдед инҳоро зиндон кардед. инҳорам зиндон кардед, хуб кардед, не ки инам бояд зиндон мекардед. инам зиндон мекардед ки оянда ҳар касе ки мардума ҳақорат мекунад, ҳар касе ки мардума дашном мекунад, пеш аз оне ки пеш аз дашном карданаш, пеш аз мардума озор доданаш фикр кунад ки бес ки инаи коргари ҳукумат дашном кард, рафт зиндон шишт. ина шумо имрӯзи блогерҳоро зиндон кардед. ина имрӯз ки шумо блогерҳоро зиндон кардед, ба дигар блогерҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ба онҳо дарс мешавад. онҳоро шумо гуфте ки тарс баъд аз ине ки инҳоро зиндон кардед, дигар блогерҳоро шумо фаҳмондед ки дигар дашном накунед, ки дигар дашном накунед. агар дашном кардед, ба мисли ҳамин меред зиндон. аммо ин ба ма дахл надорад. пас дар инҷа маълум мешавад ки дар Тоҷикистон ягон хел адолат нест. коргарои ҳукумат чӣ коре мекунед? моро мекушед, моро зиндон мекунед, моро ҳақорат мекунед, моро нест мекунед, моро аз байн мебаред. ҳар коре ки шумо мекунед намекунед, шумо озодед. аммо блогерҳо шумо ҳаққи дашном кардан надоред. мутаассифона Тоҷикистон ҳамин хел будааст. инами будааст демократия. ба ҳамин хотир ман даҳо бор гуфтам ки ин демократия аз мо нест ва мо ин демократияро намехоҳем. ба ҳамин хотир мо кӯшиш дорем ки дар оянда иншааллоҳ ки ту коргари давлатӣ, ту коргари намедонам кадом фермаи, ту коргари кадом заводӣ, ту бачаи намедонам кадом роҳбарӣ, ту блогери, ту муҳоҷири кадоме бошӣ набошӣ, ҷиноят кардӣ, ҳақорат кардӣ, ҷавоб метӣ. кадоме ки дуздӣ кардӣ, ҷавоб метӣ. дигар аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад бародаро. иншааллоҳ ки дигар аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад бародаро. иншааллоҳ ки
дигар аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад. Бародари азиз, иншааллоҳ ки дар оянда кӯшиш дорум ва иншааллоҳ ки дар оянда кӯшиш дорум як студия, як ҷои хуберо тайёр кунам. хоб агар камтарга иншааллоҳ бародари азиз камтарга шароитҳо хуб шавад ва иншааллоҳ ки хубам мешавад бо дастгирии шумо студияро боз мекунам. дар ӯ студия иншааллоҳ барномаҳои беҳтарин, суҳбатҳои беҳтарин, кору бор ҳамаша хуб мекунем, то ин ки ҳарчи зудтар золимон зиндон шавад, мазлумон озод шаванд ва ҳамаи мо ва шумо бо сари баланд ба Тоҷикистон барбигардем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.